тӯли як моҳ мешавад ки фазои дохилии Ал-Наср ба хаос табдил ёфтаасту корҳояшон бисёрам мукаммал гашта истодааст. охирин рӯйдодҳо ба Роналду марбут мешаванд ва мухлисон аз ин чиз дар фикр зада истодаанд ки чӣ шуда истодааст. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфут. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳамин моҳ Роналдо аввалин корти зардашро дар Ал-Насл қабул кард, вале он ягон фол ё дағалбозӣ набуд. ин як ҳолати ғайриоддие буд ки ҳамаро дар шок гузошт. дар бозии муқобили Абхат дар якчорфинали ҷоми шоҳи кишвар, вақте Ал-Наср 2-0 пешсаф буд, Роналдо идораи тӯбро ба даст гирифт ва вақт бошад дар охири қисмати аввал қарор дошт. вақте довар бо ҳуштакаш аз анҷоми қисми аввал эълон кард, Роналдо асабҳояшро идора кардан натавонист. барои иҷоза надодани идомаи ҳамлаи даста, Роналдо бо дасти росташ сӯи довар аз норозӣ будани худ дарак дод. баъдан бошад тӯбро гирифта махсусан ба тарафи дигар зарба заду тамоми асабонияташро бароварда кард. ҳолати мазкур дер давом накарду дарҳол ҳамонҷо хомӯш карда шуд. довари майдон барои ғазабӣ шудан ба Роналду корти зард дод, вале ҳамлагари португалӣ ба ҳамин хомӯш нашуд. ӯ ба фишордиҳӣ ба нафарони расмии бозӣ идома медод. драма дар дастаи Ал-Наср то рафт идома меёфт ва ҳамин ҳафта ҳама сабрҳо лабрез шуданд. Роналдое ки дар Арабистон барои иҷрои корҳои калон рафта буд, дар бозӣ бо Ал-Фейҳа бисёр ноумед менамуд. ҳамлагари португалӣ ки бо қувваи голҳои зебояш ном баровардааст, бозии хубе нагузаронид. рақибон ва бозингарони Ал-Фейҳа ӯро бисёр асабонӣ карданд. Роналду рӯйрост ба бозингарони рақиб баҳсҳо мекарду онҳоро мегуфт ки шумо бозӣ кардан намехоҳед. ҳолатҳои хатарнок аз ҷониби Роналду дар рафти бозӣ зиёд ба роҳ монда шуданд. факт ҳамин ки ин аввалин бохти Ал-Наср дар мавсими ҷории чемпионат гардид. ба назар чунин мерасад ки Ал-Фейха мақсад дошт ки бо найрангу вақткашӣ бозиро гузаронад, на ин ки бо бозии тозаашон. ҳамон бохт дар чемпионат такони ҷиддие дар дастаи арабӣ ба бор овард. баъди анҷоми бозӣ ва шикасти Ал-Наср, Роналду реаксияи дағале нишон дод. ӯ дастбанди капитаниро кашида ба замин ҳавола дод. Роналду бохтро дӯст намедорад ва аз он хашмгин мешавад, вале кор дар ин ҷо ба охир намерасад. партофтани дастбанди капитанӣ анҷоми ҳолат набуду Криш қутиҳои обро ҳам бо пояш зарба зад. бале, дуруст дарк кардед, ӯ ғазабонияти худро ба қутиҳои об холӣ кард. ҳарчанд ҳамдастаҳояш кӯшиш мекарданд ки ӯро ором созанд, вале Роналду ба кораш идома медод. дар десерт бошад боз дигар ҳолатро дорем. баъди асабонӣ шудану баромадан аз майдон, мухлисони рақиб Лионел Месси гуфта садо медоданд. бовар мекунед? ин мисли ҷароҳат ё инсулт гашт. Криштиану Роналду ҳам ҳама кортҳои дар дасташ бударо нишон дод. тахмин мекунед чӣ шуд? Руди Гарсия ӯҳдадор буд ки дастаро бо роҳбарии Роналду қаҳрамон созад, вале аз вазифааш барканор шуд. бале, ӯро пеш карданд. сабабаш идораи ҳуҷраи либосивазкуниро аз даст додани сармураббӣ шуд. муносибати бад бо бозингарон таъсири манфии худро расониданд. ҳолати даста ногувор гаштан гирифт, монанди таркиши бомба. вале ин ҳам анҷоми кор нест. ҳолати мазкур танҳо драмаи ҳуҷраи либосивазкунӣ нест. Гарсия ба нақшаҳои даста таъсири бад расонид. Ал-Наср аз ӯ боварии калон дошт, вале баъди 7 бозии доир карда, онҳо дар ҷои дуюм бо тафовути 3 хол аз Ал-Иттиҳод қарор доранд. болои сӯхта намакоб, онҳо аз полуфинали Суперҷоми Арабистон хориҷ шуданд. ҳамааш ба идораи дастаро аз даст додан оварда расонид. новобаста ба хаос, Криштиано умедворона ба сомонаҳои иҷтимоӣ рӯй овард. Роналду дар Твиттер аз мухлисони дастаи Ал-Наср миннатдорӣ кард. дар он пост ҳамлагари 38 сола аз ғамгинии худ оиди ҳодисоти охир гуфту ваъда дод ки дар бозиҳои оянда ҳама мушкилиҳо ҳаллу фасл хоҳанд шуд. бале, ҳамин аст Роналдуи ҳақиқӣ. ӯ ягон маротиба аз челленҷ даст намекашад, вале дар ҷои дуюм будани Ал-Наср дар ҳақиқат ҳайратовар аст. савол ба шумо мухлисон ҳамин ки ҳодисоти рухдода ва партофтани дастбанди капитанӣ метавонад таҳдиди Роналду ба Ал-Наср бошад? ин саволи душвор аст, вале маҳз ҳаминро расонаҳо бештар пурсон мешаванд. Роналду бо шоҳкориҳояш ба мухлисон писанд аст, вале дурахшиши ӯро дар Реал Мадрид
ҳолати феълияшро дар Ал-Наср ва бозгашташ ба Юнайтедро нигоҳ кунем, қариб ҳама ҳолат бо як нохушӣ анҷом ёфтаанд. баъзеҳо асабонии ӯ ва партофтани дастбанду зарба задан ба қутиҳои обро аз набудани оромӣ ва якдигарфаҳмӣ дар майдон медонанд. Роналдо бо мақсаду мароми худ ҳақ аст, вале набояд эҳсосоташ ӯро идора кунанд. мо бошад боварӣ дорем, ки мушкилиҳои Ал-Наср ҳарчи зудтар беҳтар мегарданд. шумо ояндаи дастаи Ал-Насрро чӣ хел мебинед? ҳатман дар ин бора дар комментария қайд кунед.